хуб ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони Тоҷикистон ва мардуми ғариб. Хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. дӯстои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед ва лайк подписатсияро фаромӯш накунед. бародарҷонои ман, имрӯз фақат баҳри шумо мо советскиёро пешниҳод мекунем, барое ки бародарое ки хоҳиш карданд дар зери комментария, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем бо диққат навора то охирша тамошо кунед. хуб дӯстои ман, шумо хона, мошин, ягон чиз дигар доред ё ки мехоҳед бо мо ҳамкорӣ кунед, мошинотонро реклама кунед, пас метавонед дар ватсапи мо муроҷиат кунед. бародарҷонои ман, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. хуб ҳамватанони азиз, мошини якми мо ВАЗ 2114 мебошад. соли барори 6 2006. мотор объёмаш бошад 1.4 сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. дӯстои ман, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 25 000 сомонӣ, ба рубли имрӯза бигардонем 151 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар ҷа соҳиби мошин қайд ки агар мошин задагӣ пусидагӣ надорад, састаянша хитон дидесем бародарҷоно чӣ хелай, занг бизанем, гуфта бо ягон чи муомила мекунем. хуб дӯстои азиз, боз мошин навбатии ВАЗ 2115 мебошад. соли барори 6 2004. мотор объёмаш бошад 1.7 сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. бародаро, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар ҳисор ҷойгир мебошад. нархиш 13 000 сомонӣ, ба рубли имрӯза бигардонем 78 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар ҷа соҳиби мошин қайд ки агар коробкаш 100%, документош 100%, 4 баллон пачка бо алиш ҳам мешавад гуфтага. бародарҷонои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. эҳтиромона хоҳиш мекунем меҳнати моро қадрдонӣ кунем бародаро. хуб бародарои азиз, боз мошин навбатии ВАЗ 2199 мебошад. соли барори 6 2003. мотор объёмаш бошад 1.5 сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. дӯстои ман, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 11 000 сомонӣ, ба рубли имрӯза бигардонем 66 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар ҷа соҳиби мошин қайд ки агар баллонош 90%, ҳуҷҷатҳои солона надорад, коробкааш 100%, ходовоиш 100%, моторшам 100%, сабаби мошина фурӯхтан Москва мерам гуфтага. дӯстои ман, занг бизанед бо ягон маълумоти бештар дигара аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. хуб дӯстои азиз, боз мошин навбатии ВАЗ 2112 мебошад. соли барори 6 2000. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш бензини холи. бародаро, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 10 000 сомон, ба рубли имрӯза бигардонем 60 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар ҷа соҳиби мошин қайд ки агар мошин нахадвай документош бучидагай, алишам мешавад ба ягон 0 ё 99. задагӣ, пусидагӣ, варид ягон чи надорад гуфтага бародаро. дӯстои азиз, боз мошин навбатии ВАЗ 2110 мебошад. соли барори 6 2003. мотор объёмаш бошад 1.5 сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Бохтар ҷойгир мебошад. нархиш 13 000 сомонӣ, ба рубли имрӯза бигардонем 78 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар ҷа соҳиби мошин қайд ки агар мошин моторш нав кадагиай, харидори аниқ занг бизанам, муомила мекунем. илтимос, журналистҳо занг назананд, радди интерес ҷои мешидагиш 11 000 гуфтага. бародаро, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳамун лайкотона дариқ надорем. бародарҷоно, меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед. меҳнатҳои мо ҳамаш барои шумо. дӯстои азиз, хуб дӯстои азиз, боз мошин навбатии ВАЗ
21:00 мебошад. соли барорӣ 6990. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад бародаро. коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар гисар ҷойгир мебошад. нархиш 10000 сомонӣ, ба рубли музаб гардонем 60000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардаги мошин задагӣ пусидагӣ надора, ҳуҷҷат дора, сум дар кора. харидори аниқ занг мезанад, бо муомила мекунем. занг мезанем бародарҷонои азиз, бо ягон читгах хитон соҳиби мошин хати муомила кунем. хуб дӯстои азиз, охирон мошини мо ВАЗ 2107 мебошад. соли барорӣ 6996. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 9000 сомонӣ, ба рубли музаб гардонем 54000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардаги ки мошин хуб аст, задагӣ пусидагӣ надорад, як раскача мега тамом. бародарҷонои ман, дар инҷа навори мо ба охир мерасад. боқӣ монда хонободу сарбаланд бошед то навори оянда.